дар Қазоқистон дар позгоҳи марзи жибекжолии вилояти Туркистон 187 шаҳрванди Тоҷикистон ки мехоҳанд тавассути Узбекистон ба ватан баргарданд, дармондаанд. ҳар ду кишвар бо сабаби пандемияи коронавируси нав дар шароити ҳолати фавқулода ба сар мебарад ва марзҳояш баста аст. дар миёни муҳоҷирони дармонда дар марз аз ҷумла 17 кӯдак ва 14 зан ҳастанд. Раҳим Шагнамов, корманди консулгарии Тоҷикистон дар Алмато, рӯзи 1 июн ба радиои Озодӣ гуфт, ӯ котиби сеюми сафорат шабонарӯзӣ дар назди мардум дар гузаргоҳи марзии жибекжолӣ ҳастанд. Ба гуфтаи ӯ, бархе аз шаҳрвандони Тоҷикистон 2 моҳ пеш ба гузаргоҳи марзӣ омада дармондаанд ва дигарон тадриҷан 3-4 нафари ҳафтаҳои ахир дар ин ҷо ҷамъ шуданд. Бо мусоидати Созмони ҷаҳонии муҳоҷират, ташаккули ҷамъияти санасезим ба тоҷикон 3 дафъа ёрӣ овардааст. Раҳим Шагнамов гуфт: маска, антисептик, перчатки тақсим кардан, хучон фиксировать кардан. Бороди диюм ҳаму чи овардан, хӯрока, тушонка ва биринҷу. хеле чизо. Рӯзи сеюм барои кӯдако вай овардан, канду, печену, себ. мушкили интиқоли саривақтии ин мардум ба ватан ба мувофиқаҳои 3 кишвар Қазоқистон, Узбекистон ва Тоҷикистон рабт дорад, вале Созмони ҷаҳонии муҳоҷират гуфт, ки ин мардумро аз ҳисоби худ бо автобусҳо ба вилояти Суғд интиқол хоҳад дод. ҳоло фақат ҳамин чиз маълум нест, ки ин кор кай, ин ҳафта ё ҳафтаи дигар сурат мегирад. Қазоқистон баъди Русия кишвари дуюми сафари муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон аст ва ҳар сол ба ин давлати ғанӣ аз нафт даҳҳо ҳазор шаҳрвандон сафар мекунанд.